And here is the Tajik eagle, Nurullo Alиев. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Fight Night мухорибаи Нурулло Алиев зидди Джо Солекки гузашт ва дар ин навор мо ба шумо абзори ин мухорибаро омода кардем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо мухорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Инак чанд дақиқа пеш дар Амрико дар турнири UFC Fight Night варзигари тоҷик Нурулло Алиев дуюм мухорибаи худро дар ташкилоти UFC гузаронид. Рақиби ӯ бошад ҷангори амрикоӣ Джо Солекки шуд. Мухориба дар вазни сабук яъне 70 кг гузашт ва аз 3 раунд иборат буд ва биёед мебинем ки ин мухориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд. Ҷангоҳаро мухорибаро эҳтиётона оғоз карданд ва баъди 1 дақиқа Нурулло рақибро ба замин афтонид ва дар он ҷо мавқеи худро хуб кардан мехост, аммо Солекки бо усулҳо Нуруллоро таҳдид мекард. Ҳамин тариқ Нурулло то охири раунд рақибро дар замин идора кард ва дар сонияҳои охири раунд Алиев граунд энд паунди худро ба кор даровард ва ба рақиб зарбаҳои хуб зад. Ҳамин тариқ якум раундро Нурулло гирифт. дуюм раундро ҷангоҳаро дар стойка оғоз карданд ва каме дар стойка кор карда Нурулло рақибро хеле зебо ба замин афтонид. Дар мобайни раунд рақиб ба по хест, лекин Нурулло бо зарбаи дасти рост ӯро ба НОКДАУН равон кард ва хост ки ӯро фавран шикаст диҳад, лекин афсӯс натавонист. Ҳамин тариқ Нурулло рақибро то охири раунд дар замин идора карда дуюм раундро бо бартарии калон гирифт. сеюм ва охирон раунд дар стойка оғоз шуд ва онҳо ба якдигар зарбазанӣ мекарданд. Дида мешуд ки зарбаҳои Нурулло вазнинтар ва дақиқтаранд. То охири раунд онҳо дар стойка ҷангиданд ва дар сонияҳои охири раунд Солекки Нуруллоро ба замин афтонид ва дар замин ба ӯ зарбаҳои вазнин зад. Ҳамин тариқ сеюм раунд ба анҷом расид ва маълум набуд ки сеюм раундро ба кӣ доданд. Дар натиҷа Нурулло Алиев бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 10-0 кард. Мо Нурулло даста ва ҳамаи мухлисони ӯро, ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мегӯем. Ва чӣ гуна ки мебинед дӯстон, прогнози мо 100% дуруст баромад. Мухорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо паҳлавон теҷи тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид. Хонободу сарбаланд бошед.